дар саросари кишвари тоҷикон маконҳои бузурги таърихиву бостонӣ мавҷуд ҳастанд ки бузургии ин мардумро муаррифӣ менамоянд. ҳар як манораву девораҳо аз таърихе бозгӯ менамоянд. бинандагони азиз, инак боз барои омода намудани барномаи асрори таърих ба ноҳияи Шамсуддин Шоҳин биёем ва инҷо аз яке аз мазорони баргузидаи шахсони бузурги дини ислом, яке аз 12 имоми баргузидаи дини ислом ки бо номи имом Ҳасан Аскарӣ ёд мешавад дидан бикунем. аслан аз рӯи навиштаҳои саҳифаҳои таърих имом Ҳасан зодаи шаҳри Мадина аст ва ӯ дар таърихи солҳои 232 пеш аз милод ба дунё омадааст ва рӯзгори хешро аслан дар сарзамини хеш гузаронидааст ва чӣ гуна он ба Осиёи марказӣ роҳ ёфт, чӣ гуна инҷоро дидан кард ва чӣ ривоятҳое доир ба ин мазор аст, бобати он барои шумо қисса бикунем.